салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. оғоз мекунем аз як ҷанги гурӯҳие ки миёни тӯдаи равзгарони варзиши ММА сар зад. Ин мавзӯъ ҳоло яке аз мавзӯъҳои сермуҳокимашавандаи фазои иттилоотии Русияву Қирғизистон ва Ҷумҳурии Узбекистон мебошад. Гап сари рақобатҳои навбатии ташкилоти размии WEF дар шаҳри Москваи Русия меравад. Дар рақобати ҷоизавии марҳилаи бархурдҳои мазкур равзгари Узбекистон Намазан Самиев фавран бар ҳарифи қирғизаш пирӯзӣ ба даст овард ва баландгӯякро гирифта ҷониби минбари мухлисон муроҷиат кард ки ҳар касе ҳоло мехоҳад бо ман биҷангад, омодаам. 8 нафаре ки бо ман разм кунад, бо садои баланд гуфт Намазан Самиев. хулас ин гуфтаҳои ӯ паёмади хуб ба бор наовард, чун равзгарони қирғиз аз рӯи нанг фавран барои ӯ ҳариф ёфтанд. вақте Самиев аз дари октагон берун мешуд, дар навор дида мешавад ки чӣ хел нафаре садди роҳаш шуда ӯро ба рақобат дохили октагон даъват мекунад. ин албатта аз рӯи регламенти ташкилот набуд, вале ба хотири шоу онҳоро иҷоза медиҳанд ки маросими рӯбарӯшавӣ ва ё худ фейс ту фейс баргузор намоянд. равзгари узбек дар ҳамин вақт дарҳол ба ҳамлаи ҳариф мегузарад ва ба рӯи ӯ бо зону зарба мезанад ки дар ҳамин ҳол равзгарони Қирғизистон ва Узбекистон дохили октагон мешаванд ва бар сари якдигар мушт мебардоранд. гуфта мешавад ки шумораи нафароне ки иштирокчии ҷанги гурӯҳӣ буданд аз 50 нафар зиёд буд. Александр Лютиков, як журналисти маҳаллӣ, баъдан хабар дод ки ҷанги гурӯҳӣ дар ҳоле хотима ёфт ки яке аз мухлисон ба сифати миёнарав бо садои баланд мегуфт ки узбекҳо ва қирғизҳо мо бародарем, барои чӣ шумо ҷанг мешавед? Ин варзиш аст ва ин хел корҳо мешавад. ин суханҳо мисле ки яке аз омилҳои асосии барҳам додани ҷанги гурӯҳӣ шуд. ҷанги гурӯҳӣ дар дохили октагон аз 7 октябри соли 2018 инҷониб ба қавле мода шуд. фарқ ин аст ки он ҷо уқобон аз қафас парида буданд. курбоқаам пой дароз кардааст ки нал кунед. аз Барселона ба Реал гузаштану аз Реал ба Барселона миёни аъзоҳои ҳарду бошгоҳҳо ба қавле мамнӯъ аст. ҳарчанд қонунгузориҳои футбол инро иҷоза доданд, вале рӯҳия ва нангу ору садоқат ба бошгоҳ ки таърихи душмании азалӣ дорад, онҳоро намегузорад ки ба дастаи худ хиёнат кунанд. чунин трансферҳо замоне рух дода буданд. масалан Луиш Фиго аз Барселона ба Реал рафта буд, аммо мухлисон инро то ҳол дар ёд доранд ва ҳоло ҳам португалиро нафрин мекунанд. хулас мавзӯи хеле нозук аст, вале барои ба қавле ҳозираҳо фарқ надорад ки ту дар Барса ҳастӣ ё дар Реал. гӯё ки ин рӯҳияи мадридӣ ва ё нилунорӣ буданд ҳоло қурбе надорад. футболбози феълии дастаи Барселона Педри дар мавриди ба Барселона омаданаш ҳарф зад ва гуфт ки ман дар 15-солагӣ бояд барои дохил шудан ба дастаи Реал имтиҳон месупоридам. рӯзе ки бояд мерафтам хеле барф борид ва таърихи имтиҳонро ба рӯзи дигар мондам. пагоҳ рафтам ҳунари худро нишон додам, вале онҳо ба ман дигар занг назаданд. аз ин рӯ ман ба академияи худ Тенерифе баргаштам. агар онҳо маро қабул мекарданд, ман ҳатман дар Реал бозӣ мекардам. дар он ҳолат инсон ҳар хеле набошад аз шонс истифода мебарад. онҳо худашон нахостанд маро қабул кунанд. ин арзиши ғамгин шуданро надорад, чун барои ман шонсе аз он ҳам бузургтаре пайдо шуд ки ҳоло ман дар дастаи беҳтарин бозӣ мекунам, гуфтааст Педри. кош баъзе мухлисони Барселона ҳам мисли ҳамин ба қавле марда қоил мешуд ки кам-кам Реалро нағз мебинад. Ралф Рангнинг бо омаданаш мисле ки на танҳо мухлисонро шод мекунад, ҳамчунин ба баъзе бачаҳои бомаҳорат ва падару модари онҳо фараҳ мебахшад. як шораи футболи телевизиони варзишии Англия он бозии Манчестерро шораӣ кард ки он ҷо барои аввалин бор писараш бо пираҳани Манчестер Юнайтед ба майдон мебарояд. шаҳри додаи падар вақти ворид шудани писараш ба майдон ҳоло дар шабакаҳои маҷозии фазои футболии Англия ва Аврупо чарх мезанад. дар бозӣ муқобили Young Boys дар Лигаи Чемпионҳо Ралф Рангник нимҳимоятгари 18-сола Чарлиз Севиҷро аз бачаҳои академияи МЮ ба майдон даровард ки дар ҳамин ҳол падараш Роберт Севиҷ бозиро шораҳӣ мекард. ӯ баробари дидани писараш ба эҳсосот дода шуд ва бо гирияи гулугир суханҳояшро идома дод. ваҳ, чӣ хел рӯзи бузурге барои писари ман. бовар намекунам ки ӯро футболбози Манчестер гуфта шарҳ медиҳам. ҳозир гирья мекунам, чун ман медонам ки ӯ чӣ хел дар ин умри ҳоло кӯтоҳаш ба чӣ чизҳое мубориза бурд. ӯ ҳеҷ гоҳ дар мактаб фаъол набуд, вале натиҷаи меҳнат ва хоҳишаш ӯро ба ҷое овард ки ҳозир ҳаст.
афсус ки падарам дигар нез ӯ ба дидани наберааш ифтихор мекард агар ӯ ба майдон ҳам набарояд, вале ӯ дар ҳайати захиравии даста буд, гуфтааст Роберт Севич, шораи машҳури футболи Англия ва падари нимҳиматгари Манчестер Юнайтед Чарли Севич. баъдан маълум шуд ки Роберт Севич низ замоне дар академияи Манчестер футбол тамрин мекард, вале орзуи дар ҳайати девҳои сурх ба майдон баромадан ҳеҷ гоҳ амалӣ нашуд. шояд воқеан нафаре ки аз рӯи ту ифтихор мекунад падар бошад, бегона ҳазор ифтихор ҳам кунад, вале кам кам ҳасад ҳам мебарад. бозии дастаҳои Челси ва Лидс Юнайтед низ саҳлу сода паси сар нашуд. ин бозиро беҳтарин бозии даври охири Премер-лигаи Англия унвон доданд. Челси ки ин сол асоситарин даъвогари садри ҷадвали чемпионати Англия аст, аз ин рӯ бозӣ бо ин даста таваҷҷӯҳҷалбкунанда аст. бозӣ хеле тезутун сурат мегирифт ва то охирин дақиқаи вақти иловагӣ ҳисоб 2-2 мусовӣ буд. дар дақиқаи 94-уми бозӣ Ҷорҷиньо аз зарбаи пеналти пирӯзии Челсиро таъмин кард, вале омори хеле муҳим ин аст ки 2 голи тавассути пеналти ба самар расонидаи Челсиро ҳимоятгар Антонио Рюдигер кор кард ва гуфтанам ба маврид аст ки бо ин Рюдигер дастоварди таърихии собиқ ҳимоятгари рӯстабори Челси Юрий Жирковро дигар кард. 11 сол пеш Юрий Жирков дар бозии муқобили Астон Вилла 2 маротиба пеналти кор карда буд. Челси бо машаққат Лидсро аз сари роҳ берун кард, вале баъди ҳуштаки довар миёни ҳарду тараф ҷанҷолу баҳсу хархаша ба миён омад ки қаҳрамони асосии дидор Антонио Рюдигер низ дар ҷангу ҷидол нақши асосӣ дорад. ӯ дар ин ҷанҷол то ҳадди асабӣ ба назар мерасид ки 2-3 нафар ҳамдастаҳояш танҳо ба хотири ором кардани ӯ саргардон буданд. ниҳоятан ӯро ором карданд ва бозии инавбатинаи майдони Стэнфорд Бриҷ бидуни қурбонӣ паси сар шуд. бачаҳои Челси гумон карданд ки дар футбол ки ҳамаро бурӣ, дар ҷангам зӯрӣ. рақобати Чарлз Оливера ва Дастин Порье марказитарин бархурди марҳилаи рақобатҳои 269-уми UFC буд. ҳама умедаш ба Дастин Порье, вале Чарлз Оливера ғалаба кард. Оливера Порьеро задан як тараф, кушт ҳам бигӯем мешавад. хулас натиҷаи рақобатро шумо аллакай медонед. Оливера баъди рақобат дар нишасти матбуотӣ гуфт ки давру замони Ҳабиб гузашт, бо чемпиони нав шинос шавед. Ҳабиб муборизи олӣ ва қаҳрамони ҳақиқӣ буд. ӯ таърих ва мероси худро дошт, аммо ӯ тасмим гирифт ки фаъолияташро хотима диҳад. ҳоло таърих ва мерос аз ҷониби шахси дигар Чарлз Оливера сохта шудааст, гуфт Оливера. ҳоло имконияти наздиктарин ба рақобати ҷоизавии вазни сабуки UFC танҳо Ислом Махачев аз миёни қавқозиҳо имконият дорад. дигар баъди Ҳабиб аз Русия касе то рақобат барои камарбанд наздик нашудааст. ба қавли русҳо так шудо Оливера ҳоло чанд вақти дигар метавонӣ фароғат карда гардӣ то омадани соҳибони хона. Самуэл Ето, собиқ нобиғаи футболи муосир ки қаблан шарафи дастаҳои Барселона, Интер, Эвертон ва Анжиро ҳимоя кардааст, имрӯз президенти ниҳоди футболии ватанаш шуд. Ето президенти Федератсияи футболи Камерун интихоб гардид. Этои 40-сола аз рӯи овоздиҳӣ аз собиқ президенти федератсия 12 адад овоз бештар гирифтааст. дар ҳайати мунтахаби Камерун низ аз соли 1996 то 2014 бозӣ карда беҳтарин нишонзани мунтахаб низ гардидааст. бо мунтахаби Камерун дар соли 2000 қаҳрамони бозиҳои олимпӣ гардидааст. 2 маротиба ҷоми миллатҳои африқоро ба даст овардааст ва 4 маротиба беҳтарин бозингари қораи Африқо интихоб шудааст. инро мегӯянд аз футбол ба президентӣ расидан. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.